ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо навчунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотча дар рақамҳои ватсапи экранда рӯй кунем. Дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дӯстони азиз, дар имза видео бисёртар навор кардаги ҳастем ва мақсад ки мошинои рӯй кардаги ҳам ҳастем. ба мошинои имрӯзаам номбартон мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. хоб ҳастаи ВАЗ 2107 бо нархҳои саҳсинои зуд, нархҳои арзон кардем. ҳастаи Chevrolet Spark, тракторои Techil, Opel Hatchback, Mercedes Sechka, биёмни Sechka простой, Opel Astra G Sedan ва Astra G Hatchback ва ҳастаи Opel Caravan. дӯстони азиз, ҳастаи мошинои Toyota Corolla D, ҳастаи ВАЗ 21012 бачо ва ҳастаи мошинои мақсад ки боркаш, мошинои майда, обши Toyota, Opel, Mercedes ва дигар навъ маркаҳо. дӯстони азиз, навори хуб шудаги аст. ҳар як кадомаш дар поёнаш номерои соҳиббошона мемонем. мақсад ки Opel Vectra A Hatchback-ои зурам ҳастаи курси 114 сомон 60 навор асар мегирад. маромад рафтем. ина маромад Hatchback-и номери 1. нагӯен ки нагуфтен. бачо, кузуфи ҳамида ай сомонаи Бохтар авто гарантия. дӯстони азиз, кузуфуш ганда зурай мошин бачо свети мокри асфалтай Hatchback-и тозатарин. мошин то охири сола ҳуҷҷат дорад. мотори 1.6, дӯстони азиз, люк дорад, ABS дорад, балнош нав, чашкои заводской, айхидаш даже пломбои заводскоиш ҳаст бачо. номеракошам фасонака и туфай. дӯстони азиз, мошина муҳика накарда овардиан, срочно фурӯшаи маромад тамошо кунен. мошинча срочинага тоза бачо. балной пеш пачка, акибош миёнай. ина дутарак мегирам, хушрӯ бинен. ягон ҷош кор надорад мошина, ягон сарапина парапина надорад. абшивко тозак бачо, чихолакошам хушрӯаки базеба. ина маромад дӯстони азиз, коробка механика, тарпида бачо, ҳамаш кор мекунад. мошинча идеал нест аст. яъне люкуш электрония бачо, ҳамаш кор мекунад. мақсад ки электрония, дӯстони азиз, ҳамаш кор мекунад. ина маромад мактафон бачо, чизор тарпидаш тозаки хушрӯака. пробегшам камай. балонаки миёна. дӯстони азиз, Hatchback-и номери 1. ина тамошо кунем. боз нишонтон мета чашкора бинед чӣ тоза. дӯстони азиз, бовар кунед пломбаи хича, печатои хича бовар кунед. даже ҳама чизо ҳаст. ягон али шидагӣ нест. ина марад бачо, чашка тоза, печатои хича. дӯстони азиз, радной кузуф тоза. дӯстони азиз, мошин 96 тоза. 3-4 моҳи дига бачо ҳуҷҷат ҳам дорад. свети мокри асфалта, мошина муҳика накарда овардиан, ягон ҷош кор надорад. на сарапида, на ягон харошдагӣ надорад. ҳам ду балони ақиб миёна фора нав мезанеша, лабовоиш пачка, ягон трешна прешна надорад. мошин бачо 96 тоза. дӯстони азиз, ин хали Hatchback-ои 27000 30000 нест бачо. ҳамин чизи қимат мегам беҳимат. ҳамира бовар кунед 45 амне, 50 амне, 40 амне, 34000 сомон бо камтар дига муомила мешавад бачо. кузуфиш ганда тоза. мотор кор мекунад, ку бовар ки намефаҳмед. моториш вообще пас кор мекунад, хе чак заводид мешавад. пробегшам ка мошин 96 соли тоза, 96 сол бачо, свети мокри асфалт. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар ноҳияи Кушониён. ABS, люк, балон, ҳуҷҷат, утилизатсия ҳама чӣ дорад. нархи мошин бачо 34000 сомон бо муомила савдо мешавад. одамое ки айраи дур занг мезанед, нагӯен ки чанд мешавад ахирш. бен мошина ай пеш бинед, мошин хари конкрет набошем бачо. мошина бинед пеш бинед. агар ягон кузуфи безе бешид, ман тарифш намекунам. дӯстони аз мошин ганда тоза бовар кунед. дар ҳамин қайки ман Hatchback-ки ман реклама кардам, ҳамин Hatchback бовар ки худна мақбул шуд. мақсад ки зура дӯстони аз состояниеш. ина маромад хубез бинеша. ина маромад бачо, 64000 сомон Opel Astra G тоза ки свети булуи 2003 сол. мошин бачо танировка 100% дорад. дӯстони азиз, документашам солна кардаги. танировкаш бачо 3-4 моҳи дига мондаги аст. документаш инаки прай кондитсионериш як кор мекард. дискои selection, балонои пачка, свети булу. ина маромад тамошо кунед. 64000 руш мега бачо, бо камтара ки дига муомила мешавад. ҳамин агар донед ам хали состояние, ам хали светои булу 2003 сол нархошон ай 70 буланд. дӯстони азиз, ина маромад бачо, 64000 сомон Opel Astra G тоза ки свети булуи 2003 сол. мошин бачо танировка 100% дорад. дӯстони азиз, документаш инаки прай кондитсионериш як кор мекард. дискои selection, балонои пачка, свети булу. ина маромад тамошо кунед. 64000 руш мега бачо, бо камтара ки дига муомила мешавад. ҳамин агар донед ам хали состояние, ам хали светои булу 2003 сол нархошон ай 70 буланд.
این صاحب ماشین مقصد که فقط برای کار رفتم حالا ماشین ایستاده برده گرفته نمرکوی 070025 پاکریشکوی پاچکا دیسکوی سلکشنی توزا مقصد که ناو ابشیفت ها توزا که بچه دو تا الکتروپاکت سیدی سالن چخولاکوش هم توزا که کانسنرش یک مانیتوچه مایدک ترپیدوش همش توزا که نتاموشو کنه سالنش دا گاب نیسته اب پاترکوش هم توزا دوستان از این ماشین 2003 توزا مثلا سفتی بلوکاتی ماتور یک ششی 4 انژکتورا нарша мега 64000 сомон аст бо каунтера ки дига муомила мекунем мега бисёри бад не каунтер мақсад ки муомила пури ягон даве нест хамхалиша муомила мекунад мошин дар шаҳри бохта дӯстони танировкаи 3 моҳа 1 соат документ утилизатсия свети блу марамат дӯстони занг занем маълумоту пураша бохтон гирем марамат бачо 15000 сомон дайво некси дӯстони азиз ин ҳами документошо мегад нав як рӯз пеш кадаги аст мегад ҳамаш комплект бачо газа бензин документ ҳамаш бачо солна кадаги як рӯз пеш мошин бачо кореяи тозаи 94 сола дӯстони азиз дискои фасон краскашам кор надорад 15000 рӯз мегад бачо бо мақсад ки муомила савдои хуб мешавад ина марамат мошинча срочнага мошина моика накарда овардиям бачо десем балнош навайне ки мошина моика накардиан хаяк ман намедонам срочнага мошин беруна краскаш кор надорад не ки ҷазира обшивкош тозака 4 та электропакет дӯстони азиз чихолакошам фасонака коробка механика тарпедожа мақсад ки соза ина марамат тамошо кунем потолокошам тозаки хушвака мошин 94 сол ин мошин агар ҳаме шуштам бовар кунем бо хела тоза мешид ина марамат дискош фасои просто моика накардианша мошинам хе ҷазира вардиам не ки як сола документи ровна кадаги аст утилам кадаги аст мошин дӯстони аз южни корейски 94 сол газ бензин мегад ҳардаш кор мекунад 15000 сомон дӯстони азиз бо мақсад ки муомила савдои хуб дорад мошин дар шаҳри бухтар фақат мегири ҳай мекунӣ бием бачо мошина пеш бирем бо мақсад ки муомила дорад метавонем ки харидорӣ кунем баринша ина марамат бачо 36000 сомон мерседес бенц класс бачо сечкаи тозак 96 сол дӯстони азиз мошин мотори 1.8 96 тоза ягонҷо беруна мошин кор надорад светчам свети зур свети хадавой балношам пачка ина марамат тамошо кунем балнош нав мошин дӯстони азиз элеганта ягонҷо беруна кор надорад тозака обшивко десен чихе тозака дӯстони азиз барои чи обшивкош мебелни чихолакошам фасонак коробка механика 4 та электропакет салончаш тозака ина марамат люкам дорад бачо ҳама хушбака дӯстони азиз мошин документ то охири сола ҳаста ина марамат тамошо кунем мошинча хушбаки базебак мошин синяти тавара фақат номер мегирӣ тамом дӯстони азиз чӣ хеле нархи мошин аз 36 та мега бо мақсад ки муомила савдои хуб мешавад мошин срочна фурӯшия 36 та бачо бо муомила мешавад мошин дар шаҳри бухта бием бачо мошина пеш бирен харидорӣ кунем марамат бачо опел сидани тозаки хушрӯа дӯстони азиз мошинча идеал нест аст яъне краскашам нави тозак пайлироф кадаги 4 та балонои пачка чашкош беваритай 6 моҳи дига мошин ҳуҷҷатам дорад ина марамат тамошо кунем бачо мошинчада бовар кунем мегад хела меҳнат кадаги ҳастем ин хали сиданои бигем 25000 27000 нест бачо сасениш зури бада мақсад ман десам сасени матошам коркуниш зура мошина ина марамат тамошо кунем чашкаш мега заводской айхидаш балношам пачка дӯстони азиз обшивкош тозака чихолакошам фасонака коробка механика бачо тарпедошам тозака ина марамат люкам дора 6 моҳи дига ҳуҷҷат дора бачо мошин 95-ми тоза 95 ранги 97 кадага дӯстони азиз ина дуру камера мекунам бо дӯстони азиз мошина мегад хела меҳнат кадага ҳастем нархи мошин мегад 30000 сомон ҷои сунгириша 30000 сомон ина тамошо кунем мошин қарор дорад дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ 30000 сомон ҷои сунгириша 95-ми тозаи
6 моҳи дигар ҳуҷҷатам дорад. Мошин срочняк, яъне ки 30,000 мега ҷои сумгиришай. Мошин кузуфуш тоза чашко, бе ягон вари заводской, 6 моҳ ҳуҷҷат, мотор, коробка 100%. Фақат мегири ҳай мекини. Ҳар ду газ бензинаш кор мекунад. Марамат срочна. ина марамат бачо 24000 сомон Opel Astra F дар кузуфи караван. Дӯстони азиз, мошин тоза 97-ми, тоза чашкош бе варита бачо. Мошин кондиционер дорай, 6 моҳи дигар ҳуҷҷатам дорад. Дӯстони азиз, краскаш тозака ягон ҷо кор надорад, нархи дастрас бегем, нархи арзон кати мондесем, срочнякай 6 моҳ ҳуҷҷат, газ бензин ҳардаш кор мекунад, чашкош бе варита ва балонлош мега нав пачка мондаги астем мега соҳиб шумо. Ина марамат тамошо кунем. Мошин срочняга. Ина Opel каравани арзон мекуфтед, на баришон бачо, балоношам навай. Ина марамат тамошо кунем. Балонош пачка, дӯстони азиз. 24000 сомон бо ягон сум муомила мешавад. Абшифкош тозака бачо, ха ягон ҷо латош камдаги дора, агар фора ягон та нав мезанем, қимати нестай. Чихолакои дуруш хай созай, сафедаки хели бегем сери светай, хели чӣ мега намеда, светаш обшин хушроакай. Торпедо бачо тозаакай. Ина марамат, паталакошам созай. Мошин срочнягай. Балонои пешам пачкай. Марамат тамошо. дӯстони азиз, нархи мошина 24000 сомон мегам, бо мақсад ки муомила савдо ҳам мешавад. Мошин дар шаҳри Бухтарай 24000 сомон, 6 моҳ ҳуҷҷат, чашко беварид, 97 сол, срочна фурӯша. Марамат занг зани маълумотша гирем. ина марамат бачо Opel Astra G тоза ки фурӯшӣ. Дӯстони азиз, мошин 4-5 сола як даст гаштеса, солош 99 тоза бачо. Opel Astra G кузуфи седан. Дӯстони азиз, мошин ягон ҷо беруна кор надорад бачо. ина боз бо ҳамаша нишонатон мета, бо нақша гамезани марамат срочна. Мошин бачо тоза 99 солай. Бачо ҳолати балони автомош пачка, не ки пешош мақсад ки миёна, пешош кор дорад. Ина марамат тамошо кунед дӯстони азиз. Мошин беруна кор надорад. Абшифкош тоза кай бачо, дута электропакет, CD салон дӯстони азиз. Чихолакош хушраки базеба, чихолакои арзонак нест бачо, ё коробка механика бачо, торпедош ҳамаш тоза кай. На марамат дӯстони азиз. Мошин 4-5 сола бачо, як даст гашта тайна десен, салонош, паталогош тоза кай. Мақсад салонош да гап нест. Хем ягон балон мезани, ягон мақсад ки ягон мелиш хели кор дорад, ки мошин краскаш зур кадаге бачо. Мошин беруна ягон ҷо кор надорад, краскаш тоза кай. Аки мошина айн мақсад муҳика накада варида, ката чанг дорад, мохе навош кадесен. Мошин бачо қарор дорад дар ноҳияи 5 дӯстони азиз. Дӯстони азиз, нархи мошина 45000 сомон гуфтесиян. Айн бовар кунед, мега ганда қимат ғалидаги, мақсад таи 67 ҳам хе 65 хе ғалидаги аст. Нархи мошина дӯстони азиз 45000 сомони аст, бо ягон сум муомила мешавад. ҳуҷҷатош не ки бучидаги, документош бучидаги дӯстони азиз. Утилизатор дорад 99 тозаи мошин. Мошин дар ноҳияи 5 45 та мега бачо, бо мақсад ки ягон чӣ муомила мешавад. Мошина мода пешин марамат срочна. марамат бачо 27000 сомон Opel Hatchback. Дӯстони азиз, мошина нав документ кадаги ҳастанд, як рӯз пеш. Документҳои солнаи пирра дора бачо. Рӯзи намин 19 ё ки 20 кадаги ҳастанд. Обшин ями 3-4 рӯз пеш мошин документҳои солна дора пиррай. Чашкош беварита, краскаш ҳам тоза ки хушрака, дискои шапалоқ. Ина марамат тамошо кунед, мошин срочнак фурӯшия. 27000 сомон бачо, бо мақсад ки ягон чӣ муомила мешавад. Мошин дар шаҳри Бухтар. Балонош пачка, дӯстони азиз. Краскаш ҳам хеле хушрака. 95-ми тоза, номеракош ҳам 11-12 номерои фасон. Ина тамошо кунед. Абшифкош тоза кай. Чихолакош ҳам хушрак, коробка механика, торпедош ҳамаш тоза кай. Ина марамат. Ақибош ҳам соз, люк доштай. дӯстони азиз, мошин беруна ягон ҷо кор надорад. чӣ хеле бутун нархи мошина мега 27000 сомон аст, бо ягон чӣ муомила мешавад. мошин дар шаҳри Бухтар. Документош солона кадаги, 95-ми тоза. Дар лабоиш ҳам 95, дар техпаспорт ҳамаш 95. Мошин чашкош беварид. дӯстони азиз, мошин срочна дар шаҳри Бухтар омада пеш бинед савдо кадаги срочна.
инам марамат бачо мошинчаи экономни ва дӯстони аз осонҳайкн барои мақсад занҳо барои ягон мақсад ки одамои таксӣ мезадагиё ки барое ки кор автомадан варианти беҳтарин бачо шалет спарк бачо 2016 мотори агсия бачо коробка автомата дӯстони азиз мошинча ҳуҷҷат утилизатсия расамошка ҳамаш дагар мошин бачо нав дурмадаги аст светчам хеле свети хушвака бачо баъд датчики слипои зона бачо дорад сарстоп обогрев охлаждение общем мошин бигем фули фурӯш мақсад дӯстони азиз мошинча идеал инсталсияне балношам пачкай заводской дискои хичазам мошин беруна дурна ягонҷо кор навора ина марамат без ключо досту бачо обшивкоиш тозак 4 электропакет зонади регулировка боковой қад рост мешаванд чихолакошам дӯстони азиз мақсад ки кожа чихол не кожни салона дӯстони азиз обогрев сидина охлаждение сидина зона сарстопои заводской торпеда ҳамаш навай мақсад дӯстони азиз мошин кам гаштаги аста ягонҷо дурнаву беруна бачо кор надорад мошин ҳуҷҷат утилизатсия дӯстони синячам кардаги тайёр аст светчам хеле свети хушрак на балон намезани на краска мекунӣ на хадаву бача ҳамаш кардаги мошин нав дурмадаги аст дӯстони азиз ака галав нишон мегем нархи мошин 65 000 сомонӣ аст бу мақсад ки муомила меша рост гап чун қимат ғалига мега хай кам камонида 65 000 мега бу общем муомила савдои хуб меша мошин қарор дар шаҳри бухта омада пеш бачо харидор ки марамат срочно ина марамат бачо ваз 2107 тозаак солиш 2011 бачо мотори як гафти полисейскай 10 моҳи дига танировка 10 моҳи дига мақсад ки ҳуҷҷатам дора мошин бачо идеали састене бози ҳамаша нишонтон метем бо ҳамаша мақсад гал мезанем ина марамат ҳамшокне бачо номеракои ваз 2107 мега туфа дӯстони азиз балношам 80% аст дискошам фасоната ина марамат ҳамшокне мошинча идеали састене обшивкошам тозаак бачо мошин заводи кор кардесай чихолакошам фасон нашуд самбуфер памбуфер ҳамаш мега зурай соҳибшон намарама мошин да мега бачо мақсад ки хела мега меҳнат кардаги аст соҳибшон хай омада пеше бибина 2011 бе сол шуд бачо танировкаи 100% мақсад намарама дӯстони азиз нархи мошина 45 000 мегам бо мақсад ки муомила савдо мешавад 45 000 сомон бачо бо ягончи муомила мешавад мошин қарора дар шаҳри бухта бем бачо мошина пеш кунем мақсад ки савдогири марамат срочно ина марамат бачо трактори фурӯши Т40 дӯстони азиз трактори як даст гаштаги аст солиш 1989 сола бачо гилиза поршин бачо ҳамашо нав задаги аст моторшам кардагиай бачо 89 сола техпаспорт ҳама чӣ дорад дӯстони азиз намедесин комплект якҷоя фурӯхта мешавад нархиш 35 000 сомонӣ аст бо мақсад ки муомила савдои хуб дорад срочно фурӯшия дӯстони азиз ака трактори союз не трактори корея бигеми аки солои нав нестай ина марамат тамошо кунед трактори корея ми ака хоҳиш кард ки амира мақсад мо ба навор гирем барои фурӯхтан акира мисол ягон сентрои ягонҷо бурда наметавонам наки на хадоа дӯстони азиз мақсад фақат барои корея трактор ина марамат бачо балне акибош навбуда хай пешаш средния мақсад трактори корея бачо ина ҷуфткунакаш бо қатиш комплект дӯстони азиз айҷош заводид мешавад трактор бачо қарор дорад дар шаҳри бухтар ноҳияи кушони дӯстони азиз 35 000 меганем комплекта бачо бо мақсад ки муомила савдои хуб мешавад ина марамат бачо оиди трактор ягон маълумот мехоҳед ягон саволҳо иловагӣ дошта боша метавонед ки занг зани ҳамаша аниқ карда гирен соли трактор бачо 89 мақсад техпаспорт дорад дӯстони азиз ина ҷуфткунак ҳамаш комплектай 35 000 дӯстони азиз бо савдо муомилаи хуб мешавад метавонед ки маълумотҳои бештар ва аниқша аз рақамҳо гирем марамат срочно ина марамат бачо 27 000 сомон Opel Astra F дар кузифи караван соли мошин бачо 1996 солаи бачо сӯишфореш бензин газай ҳардаш кор мекунад чухолакои фасонака мондагаи бачо ҳуҷҷатам дорад дӯстони азиз чашкош мега бей варитай свети бутулка ҳолати балношам созай мошин бачо як чанд рӯза мегӯяд мақсад ки моҳика накарда мегӯяд ам хемондагӣ аст дӯстони азиз мошин нахадо аст мегирӣ ҳай мекунӣ мере 96 тозаи бачо чашкош беварид ҳуҷҷат утилизатсия акклиматор балон ҳамааш дӯстони азиз навай краскашам бачо созай ин мошин қарор дорад дар шаҳри бухта бачо дар лелина дӯстони азиз 27 000 сомон аст бо мақсад ки муомила савдо мешавад камтар дига
дар назди мошин. бачаҳо якта рақамҳои дастии прамои мондагиаст, дигимаш рақамҳои поёнгинаш рақамҳои ватсапшонае. шахсоне ки мехарем бачаҳо мошина рафта дар шаҳри бохта бачаҳо дар пеш бинен хайдоре кунед дӯстони азиз. мошин хай моҳика накарда бачаҳо, на навори пешаш бар навори барош дӯстони азиз намондагӣ астае. марҳамат дӯстони азиз, ҳамин навора соҳибшон роҳӣ кард. дигар маълумотоша аз соҳибшон гирем. марҳамат, срочно. марҳамат 12000 сомон ваз 21012 соли барои 6 2004 мотори 1.6 полисейская суишфоиш бачаҳо бензинае. дӯстони азиз, свети мошин свети беҳтари, свети баклаҷанский мегӯяд, чихел мегӯяд, свети беҳтаринае. мошинча мегӯяд системи зури ба чихолакҳои зур мондагӣ балоношам соз, хадавоишам мегӯяд содай бачаҳо, хадавой ва балоно мегӯяд 70% ҳастае. бовар кунед, нигоҳ кунед, чихел мошина хушрӯакаи дурӯшам 12000 сомон 2004 бачаҳо. мошин транзитае, фақат номер мегирӣ. не ки дӯстони азиз, мошин чӣ бигӯем, утилизатсия дорад, фақат ки документҳоу танировкааш бучидагиае. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи кушониён. дӯстони азиз, шаҳри бохтар, ноҳияи кушониён, яъне ки бохтари пешина. мошин молодёжни кадагӣ бачаҳо, краскашам дар навор хай созае. 12000 сомон бачаҳо, борги на арзандае. дӯстони азиз, чихел электро танировка ҳуҷҷаташ бучидагӣ астае, транзитае. мошин дар ноҳияи кушониён 12000 сомон боз муомила дорад. марҳамат, занг занед, маълумоти пурраша аз худшон гиред. ина марҳамат бачаҳо, 15000 сомон Opel Astra F дар кузифи седан 15000 сомон бо муомила савдо дорад. мошин бачаҳо 1990 солаи солош, суишвориш бензин газае, мотори 1.6 мошинча мегӯяд нахадасе, моторш мегӯяд расход надорад, мақсад ки масъала намехӯрад. хадавоишам соз, балоншам соз, чашкош мегӯяд беваритае. ҳай ягон ҷо ягон мелиш сарапина ягон хел дорад. дӯстони азиз, бохтон рафтаи пеш набинем мега соҳибшон, лекин нархи зуркати нархи дастрас 15000 сомон бо муомила дорад. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи вахша. дӯстони азиз, 90 сола, лекин поли 97 кадагӣ ҳастан, бо рафта аз пеш бинем. дӯстони азиз, камбудии мошин ҳуҷҷаташ бучидагӣ астае, утилам надорад. мошин дар ноҳияи вахш 15000 сомон бо муомила мешавад. ин ҳамин рақамҳои дастии соҳибшон дар рақамҳои мақсад ки дастия ахираш 1557 кор мекунад. дар рақамҳошон дӯстони азиз ватсапам дорам. оид ин мошин чӣ маълумоте ки мехоҳем фаҳмида, шумо занг занед, ба шумо бошад фаҳмода ва арзонам мекунад. главни бачаҳо, моториш расход мегӯяд, суишвориш ҳам газ бензин, мақсад ки чашкош мегӯяд беварид. марҳамат, дигар маълумотча худтон гиред. марҳамат, 12000 сомон Opel Astra F дар кузифи караван. соли мошин 1993 солаи бачаҳо, суишвориш газ бензинае, мотори 1.6 литрае. мошин ҳам ҳуҷҷат ҳам утилизатсия дорад. дӯстони азиз, мошин дестен дар навор, фақат ки краскаш лакош сӯхтагӣ астае. мошина беруна як краска кор дорад. мошин қарор дорад дар ноҳияи вахш 12000 сомон астае, боз камтар дига мегӯяд муомила савдо мекунем. дӯстони азиз, мошин аки тайёр нестае, мақсад ки краска кор дорад. 12000 сомон ҳам ҳуҷҷат ҳам утилизатсия бачаҳо то охири сола кадагӣ астае. хай утилиш як умра документош мегӯяд то охири декабра ҳастае. 12000 сомон бо муомила савдо дорад. қарор дорад дар ноҳияи вахш. ин ҳамин рақамҳои дастишон дар поёни видео мондаги аст. рақамҳои тисела ахираш 5191 24 соат кор мекунад. дӯстони азиз, шахсоне ки мехаред, занг занед, маълумотоша гиред. мошин дар ноҳияи вахшае 12000 сомон бо муомила дорад. срочно фурӯшӣ занг